7 август сарвазири ҷумҳурияи тоҷикистон қоҳир расулзода бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ бунёди хонаҳои истиқоматӣ дар ноҳияҳои Тоҷикободу Рашт шинос шуд. нахуст сарвазири мамлакат аз рафти корҳои сохтмони хонаҳо ба оилаҳои аз офати табиӣ зарардида дар маҳаллаи Навбунёд дар наздикии деҳаи Сабзазори ҷамоати деҳоти Лангаришоҳ шинос шуд. зимни шиносоӣ бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ иттилоъ дода шуд ки дар деҳаи Навбунёд бунёди 36 хонаи истиқоматӣ бомаром идома дошта корҳои сохтмонӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. зимни вохӯрӣ бо мардуми зарардида таъкид шуд ки бо дастури сарвари давлат ҳамаи хонаҳои вайрону валангоршуда бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон ва ҷалби соҳибкорону дигар шахсони ватандӯст сохта шуда то ҷашни истиқлоли давлатӣ ба истифода дода мешаванд. дар асоси дастур супоришҳои пешвои муаззами миллат тамоми масъулияи сохтмонӣ ба зарардагони офатҳои табиӣ дастрас карда айни замон дар 164 манзили иstiqomatии қисман ва 33 манзили иstiqomatии пурразарда корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар 33 манзили иstiqomatии пурразарда 97% корҳои сохтмонӣ ба охир расида дар рӯзҳои наздик ба пуррагӣ ба итмом расонида мешавад. дар 164 манзили иstiqomatии қисман зарарда бошад. айни замон дар 151 манзили иstiqomatӣ то пӯшонидани болопӯши бом корҳо ба анҷом расонида шуда дар рӯзҳои таҷлиди ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми манзилҳои иstiqomatии шаҳрвандони аз офатҳои табиӣ зарарда ба аҳолии зарарда тақдим карда мешаванд. дар идомаи сафар сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар деҳаи Бӯстон 6 хонаи истиқоматии оилаҳои пурра зарардида ва 3 хонаи истиқоматии оилаҳои қисман зарардида аз офати табииро ба истифода доданд. зикр гардид ки дар 26 хонаи истиқоматӣ корҳои сохтмонӣ идома дошта дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. сарвазири мамлакат ба масъулин ва сохтмончиён дастур доданд ки ҳангоми бунёди хонаҳои нав ба истифодаи дурусти масъулаи сохтмонӣ ва таъмини устувории биноҳо аҳамияти ҷиддӣ диҳанд то ин хонаҳо солиёни дароз ба мардум хизмат кунанд. ҳамчунин таъкид гардид ки дар деҳаи Саричашма сохтмони 4 хонаи истиқоматӣ идома дорад. дар идомаи сафар дар деҳаи Кӯли Калони ноҳияи Тоҷикобод ҳамчунин хонаҳои истиқоматӣ ба 9 оилаҳои пурра зарардида ва 2 оилаи қисман зарардида ба истифода дода шуд. корҳои сохтмонӣ дар 32 хонаи идома дорад. бояд таъкид намуд ки аз лаҳзаҳои аввалин баъди рух додани заминларза бо супориши президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо мақсади муайян намудани хисороти расида аз оқибатҳои заминларза ва ташкили корҳои бартарафкунӣ комиссияи ҳукуматӣ дар ҳайати роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор таъсис ёфта ба ноҳияи Тоҷикобод сафарбар гардид. من از این خدمت‌های شایسته محترم جناب عالی که ما رو در این کوهستان بلند تنها نگذاشته در قطار تمام خلق جمهوری تاجیکستان این خیلی غمخواری بی‌نظیر کردن به این خانه‌های با حشمت به همه تجهیزات‌های روزگار تامین کردن. از صمیم دل منظورگی میکنم. پس از شناسایی با جریان کارهای ساختمانی و تقدیم خانه‌های استقامتی سروزیر مملکت قاهر رسولزاده با ساکنان از آفت طبیعی ضرر دیده ناحیه تاجیک‌آباد واخوری نموده تاکید نمود که محض توجه و غمخوری‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بود که ساکنان ضرر دیده در یک مدت کوتاه صاحب خانه‌های نو زمانوی گردیدند. تاکید گردید که سیاست سازنده و انسان دوستانه پیشوای ملت باعث آن گردید که اهالی از آفت طبیعی ضرر دیده پورا با خانه‌های استقامتی تامین گردید. در ادامه سخنرانی سروزیر مملکت قاهر رسولزاده ساکنان ناحیه تاجیک‌آباد را بخشیده به جشن استقلال دولتی تبریک و تهنیت گفته ساکنان را به سازندگی و بنیادکاری و رسیدن به قدر صلح و ثبات دعوت نمود. ساکنان ناحیه تاجیک‌آباد که صاحب خانه‌های نو زمانوی گردیدند منتداری گرم و صمیمی خود را به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اظهار داشتند.